дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. баъди норозигии сарвазир аз мансабдорони Кӯлоб чӣ тағйир ёфт? теъдоди кормандони маҷлиси намояндагон зиёд карда шуд. оғози сохтмони мактаби русӣ барои зиёда аз 1000 хонанда дар шаҳри Турсунзода. тӯфони рек ба Қазоқистон ҳам расид. дар Ӯзбекистон мехоҳанд феҳристи электронии манзилҳои иҷораро барои донишҷӯён омода кунанд. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Мюниса Атамоева. салом. абдуҷаббор раҳмонзода, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки масъули назорати ободкориҳо дар Кӯлоб бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ таъин шудааст, аз ин шаҳр боздид намуд. зимни ҷалсаи гурӯҳи корӣ бо иштироки Раҳмонзода иттилоъ дода шуд, ки то нимаи марти соли равон дар Кӯлоб 528 адад иншооти гуногун мавриди истифода қарор дода шуданд. ба иттилои котиботи ҳукумати Кӯлоб, Раҳмонзода аз шахсони масъул даъват кард, ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон иншоотеро, ки сохтмонашон нотамом аст, мавриди истифода қарор диҳанд. қаблан иттилоъ дода шуда буд, ки то 30-солагии истиқлол дар Кӯлоб бояд 890 иншоот сохта шаванд. қаблан Қоҳир Расулзода, сарвазири Тоҷикистон, зимни як ҷаласа дар масъалаи ободкориҳо дар Кӯлоб бахшида ба 30-солагии истиқлол аз фаъол набудани мансабдорони воломақоми шаҳр интиқод карда буд. теъдоди кормандони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон зиёд карда шуда ба 181 воҳиди корӣ расонида шудааст. бар асоси тағйироте, ки ба қарор дар бораи басти вазифаҳо ва сметаи ягонаи даромаду хароҷоти маҷлиси намояндагон қабул гардидааст, теъдоди кормандони палатаи поёнии парлумон афзоиш ёфт. тибқи тағйирот, шумораи кормандони маҷлиси намояндагон аз 176 воҳиди корӣ ба 181 воҳиди корӣ зиёд гардид. таъкид шудааст, ки 5 воҳиди корӣ иловагӣ ба бахшҳои ҳуқуқу робитаҳои хориҷӣ, технологияҳои иттилоотию нашр ва шӯъбаи молия вобаста карда шуданд. дар баробари ин, маҷлиси намояндагон инчунин ҳайати техникию хизматрасонӣ дорад, ки теъдодашон ба 165 нафар баробар мебошад. тибқи иттилои ҳукумати шаҳри Турсунзода, моҳи апрели соли равон сохтмони асосии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии таълимаш бо забони русӣ оғоз мегардад. Парвиз Акрамзода, раиси шаҳри Турсунзода, зимни боздид аз маҳалли бунёди сохтмони мактаби нав изҳор дошт, ки барои оғози корҳои сохтмонии мактаб майдон омода гардида, ҳуҷҷатгузориҳо, бунёди роҳу пулҳо муташаккилона идома доранд. тибқи нақша, сохтмони мактаби мазкур моҳи апрели соли равон оғоз гардида, он дар муддати 18 моҳ сохта ба истифода дода мешавад, афзудааст Акрамзода. ёдовар мешавем, ки бо кӯмаки Русия давоми 3 соли оянда дар Тоҷикистон 5 мактаби русӣ ба истифода дода мешаванд. сокинони Актау, Қазоқистон дар шабакаи иҷтимоӣ видеоеро паҳн мекунанд, ки тӯфони регро акс мекунад. шамоли сахт бо рег дар минтақаҳои гуногуни вилояти Мангист мушоҳида мешавад. тибқи маълумоти Департаменти ҳолатҳои фавқулодаи кишвар, вазиши шамол дар ин минтақаи Қазоқистон дар як сония ба 22 метр мерасад. баъзе парвозҳо бинобар шароити ғайри парвоз лағв карда шуданд. дар Қазоқистон ҳамин гуна ҳаво пешбинӣ шудааст. манбаи офати табиӣ мушаххас нашудааст. ёдовар мешавем, ки охири ҳафтаи гузашта тӯфони рек шаҳрҳои ховари миёнаро фаро гирифт ва аз рӯзи душанбе ғубори қум фазои Пекинро ҳам фаро гирифтааст. агенти кор бо ҷавонони Ӯзбекистон фармоиши иҷтимоиро ба маблағи 300 миллион сӯм барои эҷоди як системаи электронӣ эълон кард, ки иҷорадиҳандагон ва донишҷӯёнро дар як майдон муттаҳид мекунад, то ба охирон дар ёфтани манзили иҷора кӯмак кунад. хабар медиҳад Спутник Ӯзбекистон. ҳукумати вилояти Самарқанд ин ташаббусро дастгирӣ кардааст, зеро мушкилоти таъмини донишҷӯёни донишгоҳҳо бо хобгоҳҳо дар минтақа муҳим аст. дар ҳоли ҳозир дар минтақа тақрибан 60 000 донишҷӯ таҳсил мекунад ва танҳо 6 000 нафари онҳо метавонанд дар хобгоҳҳо ҷойгир шаванд. барои ҳама ҷой намерасад. мушкилоти дигар ин набудани муносибатҳои шаффофи байни донишҷӯён ва соҳибхонаҳо мебошад. интизор меравад, ки эҷоди платформа имкон медиҳад, ки масъалаҳои дарёфт, интихоби ҷой ва ҷойгиркунии донишҷӯён дар асоси мунаҳҳам ҳал карда шаванд. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.
барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.